иттиҳоди аврупо дар бораи бастаи 19-уми таҳримҳо алайҳи Русия маҳдудиятҳоеро ба муомилоти молиявӣ бо як қатор бонкҳои Қазоқистон, Қирғизистон ва Тоҷикистон ҷорӣ намуд. Ба рӯйхати таҳримшудагон аз ҷумла филиали бонки русии ВТБ дар Қазоқистон, бонкҳои қирғизии Толубай ва бонки амонатгузории Авроосиё, инчунин бонкҳои тоҷики Душанбе Сити Банк, Спитамен ва Коммерцбанк шомил шуданд. ҳар се бонки таҳримшуда бевосита ба хонаводаи Раҳмон алоқаманданд. И вот эти три банка Таджикистана, они являются главными игроками в Таджикистане. Именно через Таджикистан проходил количество, скажем так, вот этих санкционных продуктов попадал в Россию. Это электроника, там другие запчасти, которые нужны России для дальнейшего ведения боевых действий. бар асоси маълумоти манбаъҳои кушода ва феҳристи давлати ягонаи шахсони ҳуқуқии Тоҷикистон, соҳиби асосии Душанбе Сити Банк ширкати Авесто Груп мебошад, ки тақрибан 70% саҳмияҳоро дар ихтиёр дорад. сардори ин ширкат Мирзо Муҳаммад буда, яке аз афроди наздики писари президент Рустами Эмомалӣ мебошад. соҳиби Коммерцбанки Тоҷикистон бошад ширкати Фароз аст, ки ба Шамсулло Соҳибов, домоди президенти Тоҷикистон, тааллуқ дорад. саҳмиядорони асосии Спитамен Банк бошад ширкати суғуртавии Спитамен Суғурта мебошад. ба гуфтаи манбаъҳо, қаблан ин банк низ бо Ҷамолиддин Нуралиев, собиқ муовини аввали раиси Банки Миллии Тоҷикистон ва боз як домоди Раҳмон иртибот дошт. Хочу подчеркнуть, что вот это три банка, которые там упоминаются, они все принадлежат так или иным образом семье Эмомали Рахмона. ҷолиби диққатон аст, ки таҳримҳои нав пас аз сафари расмии ахири президенти Русия ба Тоҷикистон эълон шуданд. сафаре, ки дар он Эмомалӣ Раҳмон бо тамоми шукӯҳу намоишкорӣ аз Путин истиқбол гирифт, то муносибати вижаи худро бо Русия ва шахсан бо президент Путин таъкид намояд.